ассалому алайкум бародарону хоҳарони хайрхоҳ. аввалу раҳмати калон ки шумо дар бари мо камизоатҳо ҳастену ва моро дастгирӣ мекунед. фарзанди ма ки муҳаммадҷон ном дорад ба касали экстрафия мачиҳои пузӣ гирифтор аст. фарзанди ма маблағи 800,000 рубл лозиме ки оператсияи фарзандма кунем. аз сабаби дардаш фарзандам на шаб хобад на рӯз хобад. дардаш рӯз ба рӯз зиёд шудааст, касалаш вазбиштааст. аз сабаби ҳамин ки хун бисёр ки меравад фарзандам хоб намеравад. ду тарафаш гирижа шудага. илтимос аз баҳри Аллоҳ моро ёрдам тием, дастгирӣ мекунем. картае ки дар дастма картае ба номи ҷанма Акрамов Али Акбар. аллоҳ аз шумо розӣ бошад.